алимент барои кӯдакони ноболиғи то 18 сола рӯёнда мешавад агар он кӯдакҳо донишҷӯи мактабҳои олӣ ё миёнаи махсус бошанд то синни 23 солагӣ аз падару модари онҳо алимент рӯёнда мешавад. Агар дар ягон ҷо таҳсил накунанд ноболиғ то синни 18 солагӣ алимент рӯёнда мешавад. Барои гирифтани алимент падар ё модаре ки бо фарзандон бо онҳо меистанд ба идораи суд муроҷиат мекунанд бо чунин ҳуҷҷатҳо: бо пешниҳод намудани зодномаи фарзандон, маълумотнома аз ҷои зист ва маълумотномаи духтур оиди ҳолати саломатии фарзандон. Агар фарзандон донишҷӯ бошанд то синни 23 солагӣ рӯёнда мешавад. Як хусусияти ин гурӯҳи алиментгирандагон аз он иборат аст ки онҳо бояд ки аз ҷои маълумоташон ҷое ки таҳсил мекунанд справка маълумотнома биёранд ки донишҷӯи курси чандум ҳастанд. Ин тааллуқ дорад фақат ба донишҷӯёни шуъбаи рӯзона, ба донишҷӯёни шуъбаи ғоибона ё ки шабона тааллуқ надорад. Шахсоне ки маоши муайян доранд ба гурӯҳи якум дохил мешаванд, яъне ки 25%, 33%, агар аз ду зиёд бошад 50%. Шахсоне ки ҷои кори доимӣ надоранд аз онҳо алименти устувор рӯёнда мешавад, чунки ҷои кори доимӣ надоранд муайян нест. Агар кӯдакҳои ноболиғ дар тарбияи падар бошанд, падар муроҷиат мекунанд, модар алимент месупорад. Дар қонунгузорӣ манъ нашудааст, дар қонунгузорӣ омадааст.